салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Курси имрӯза 1000 рубли русӣ ба 132 сомон яъне ки баробар шуд. Имрӯз 25 марти соли 2022. Курси имрӯза бошад чӣ хеле гуфтем 1000 рубли русӣ ба 132 сомон яъне ки баробар шуд, яъне ки боло рафт. Дина буд 127 сомон ва имрӯз бошад хушбахтона 132 сомон. Доллар бошад бо пули рубли русӣ яъне ки буд 104 рубл ва имрӯз бошад 96 рубл ки хеле поён рафта истодааст. Аз ҳамин сабаб яъне ки пули рубли русӣ дар Тоҷикистон яъне ки қурбаш баланд шуда истодааст.